6 моҳи аввали соли 2020 дар беморхонаи клиникавии бачагонаи вилояти Суғд ба 125 нафар кӯдакон ташхиси илтиҳоби шуш гузошта шуд. Кӯдакон аз шаҳру ноҳияҳои вилоят баъди гирифтани муолиҷаи тиббии оилавӣ ба беморхонаи мазкур муроҷиат намудаанд. дар ин беморхона шамолхӯрии роҳи нафасро бо воситаи ташхиси ултрасадо муайян мекунанд. бино ба маълумоти духтурони беморхона соли равон шумораи беморони илтиҳоби шуш байни кӯдакон афзоиш ёфтааст. дар ин беморхона кӯдакони аз 2 сола боло ва наврасони 18 соларо ташхис ва табобат мекунанд. соли 2020 аз мо 466 бемор табобат гирифта ҷавоб шудааст. ин нисбати соли гузашта 500 бемор буд, камтар шудагӣ. лекин қайд кардаанд ки соли сипади беморон бо илтиҳоби шуш 125 нафар табобат гирифтанд, муқобили 109 нафар дар соли 2019. камтар зиёдшавии миқдори бемориҳои илтиҳоби шуш дида шуд. аз рӯи маълумотҳои пешниҳод гардида нимсолаи аввал муроҷиати беморон бештар аз шамолхӯрии шадиди роҳи нафас, илтиҳоби бронхо, илтиҳоби шуш, инчунин бемориҳои бодигармӣ бисёр шудааст. муроҷиаткунандагон ба беморхона бистарӣ гардида бо риояи қоидаҳои пешгирикунанда табобат карда шудаанд. духтурон мегӯянд ҳатто дар фасли гармо низ ба ғизои кӯдакон аҳамият бояд дод. илтиҳоби шуш дар натиҷаи шамолзании бардавом пайдо шуда боиси паст шудани масуният мегардад. бояд қайд кард ки барои пешгирии бемориҳои сироятии шадиди роҳи нафас якум ин бурдани тарзи ҳаёти солим зарур мебошад. риояи реҷаи рӯз, хӯроки серғизо, сервитамин, обитобдиҳии организм лозим мебошад. ман ба аҳоли вилоятимон тавсия медодам ки ҳамаи ин тавсияҳои духтуро ки ҳама вақт мо ба он фаҳмонда медидем риоя намоянд, кӯдакошон камтар бемор мешаванд. ҳозир мана фасли тобистон Тоҷикистон аз меваю сабзавотҳо бой мебошад. истеъмоли ҳама намуди сабзавоту меваҷотҳо ман тавсия мекардам. бурдани тарзи ҳаёти солим, обитобдиҳии организм ин аҳамияти ҷиддӣ дорад. мутахассисони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии вилояти Суғд таъкид мекунанд ки ба қоидаҳои беҳдоштӣ байни кӯдакон низ риоя карда шавад, яъне истифодаи ниқобҳои муҳофизатӣ ва маводҳои безараргардонӣ ҳатмӣ аст. ба ҷуз ин истеъмоли хӯроки серғизо тавсия дода мешавад. дар фасли гармо новбаста аз ҳарорати баланди ҳаво барои саломатии кӯдакон ва ғизои истеъмол мекардаи онҳо аҳамият бояд дод. ба ғайр аз ин истифодаи маҳалҳои антисептикӣ чӣ дар хона ва чӣ дар кӯча албатта истифода кардан зарур ва ҳатмӣ бошад. бо ин боз гуфтан ба он аст ки ба кӯдакон асосан тавсия дода мешавад ки ғизои хунукро истифода накунанд. албатта ба ин монанд яхмоси мулоим ба ҳамагон маълум аст. албатта ин ҳам яке ба яъне ки роҳҳои нафасҷонҳо албатта дар ҷигулу ворид мешаванд ва боиси паст кардани масъулияти кӯдакон мегардад. хеле ки ба ҳамагон маълум аст вақте ки масъулияти инсон яъне ки паст мегардад, албатта тамоми намуди бемориҳо аз ҷумла бемории серотика коронавирус албатта ба он инсон яъне ки мубтало шуд аз эҳтимол дур нест. ва ба ин хотир мо ҳама вақт тавсия метиҳем ки албатта ба ғайр аз ин дар ҳангоми гашту гузор кардан дар кӯча масофаи ҳамдигарро яъне ки то 1.5-2 метр албатта риоя кунанд. ин ҳам бошад яке аз пешгирии сериёз мебошад. то ин дам дар вилояти Суғд дар байни кӯдакон ягон ҳолати гирифторшавӣ ба вируси COVID-19 ба қайд гирифта нашудааст, вале бо ин ҳама мутахассисони соҳаи тандурустӣ ҳушдор месозанд ки паст шудани масъулият ба саломатӣ хавф дорад. барои таъмин намудани бехатарӣ ва пешгирии паҳншавии коронавирус дар байни кӯдакон низ корҳои мушаххас ба роҳ монда шудааст. аз ҷумла муваққатан фаъолияти муассисаҳои томактабӣ боз дошта шуд. оне ки на дар ки ҳифзи саломатӣ ба ҳар оне ки метавонед ҳолатҳои бисёр паҳн нагардида ин сироят дар байни аҳолӣ. вақте ки кӯдакон агар сироят ёбанд албатта худо медонад ки онҳо риоя карда наметавонанд. хеле ки одами камтар риоя карда метавонанд, яъне ки риояи фосилавиро риоя карда метавонанд, лекин кӯдакон бо ҳам бозӣ мекунанд, яъне ки раводиди наздик мекунанд кӯдакон. албатта сироятёбӣ тез паҳн мегардад. ба ин хотир аст.
то ин дам дар маркази вирусологии шаҳри Хуҷанд 4227 ташхис гузаронда шудааст. Аз ин шумора кӯдакони хурдсол дар қайд нестанд. Аз ташхис гузаштагон асосан нафарони дар карантин буда ва шаҳрвандоне ки аз хориҷи кишвар баргаштаанд. ҳоли ҳамин рӯза гирем агар аз ташхис гузаштагон ягон кӯдакони аз 10 сола хурд ба қайд гирифта нашудаанд. новобаста аз ин мо худатонам хабар доред, нуқтаҳои хизматрасонӣ зиёд ба кор шурӯъ кардаасту бисёр падару модарон масалан бемасъулиятӣ зоҳир намуда бо кӯдакони худ меранд дар он ҷойҳое ки яхмос мехӯранд, нӯшокиҳои хунук мехӯранд. лекин шабонарӯзӣ тавассути телевизион ва радио иттилоъ дода мешавад ки ба мардум чизҳои хунук, нӯшокиҳои хунук, таомҳои хунукро истеъмол накунанд. мана имрӯз агар сифрҳо кор кунем, то имрӯз 66 нафар дар беморхона бистирӣ мебошанд бо газаки шуш ва дар шароити амбулаторӣ бошад 316 нафар зери назорати табибон қарор доранд. айни ҳол кӯдакистонҳо кай ба фаъолият оғоз мекунанд маълум нест. паҳлӯи ташвишовари ҳолат дар он аст ки имрӯз кӯдакон дар берун гаштугузор доранд ва хавфи калон эҷод мекунанд. ин вазъият масъулияти падару модаронро дучанд менамояд. бояд ҳар яки онҳо барои солимии ҷомеа ва фарзандони худ беаҳамият набошанд. гузориши Гулҳаё Камолзода ва Наим Айёбов барои барномаи иттилоотии Хабар.